ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Имрӯз ман аз бозори Кормон, тарафи Кормон-Сити, дар дуконҳое ки аз тарафи соҳибкорон папленҳо бо ороишотҳои сангчаҳо ба фурӯш гузошта шудааст, навореро хостам пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Ҳамаи папленҳое ки айни ҳол шумо дар навор мебинед, ҳамаи инҳо сифатҳои доинг буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст, ки аз як нусха чанд рангаш ба назар мерасад. Ва нархи ин паплен аз тарафи соҳибкор бо ороиши сангчаҳо дар як либос 100 сомон нархгузорӣ шудааст. ана ин папленҳое ки шумо дар навор мебинед, ин папленҳои тигрӣ буда бо сифатҳои доинг тайёр шудааст ва аз як нусха бо ду ранг ҷудо карда шудааст. Иношам бошад папленҳои сифатҳои доинг буда аз як нусха бо 4 ранг ҷудо карда шудааст. Ва нархи ин папленро аз тарафи соҳибкорон бо ороишҳои сангчаҳо ки дар болоҳои гулӯяшон ороиш дода шудааст, дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи дона мебошад ва касоне ки аз ин хоҳиши зиёд гирифтанро доранд, боз арзон ҳам мешавад. шумо бошед дӯстон, видеоро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири видео фикру андешаҳои худатонро тариқи комментария нависед. ман бошам ҳамаи комментарияҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон видеоро поделитсия кунед, то дигарон низ донанд. дастгирии шумо ин пешравии кори ман мебошад. ин папленҳое ки айни ҳол шумо дар навор дида истодаед, ин папленҳоро папленҳои лавдоманӣ мегӯянд, яъне папленҳои лави домандор, ки бо сифати доинг тайёр шудааст ва аз тарафи соҳибкор дар болои доманашон бо ороишҳои сангчаҳо ороиш дода шудааст. нархи ин паплен бошад 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад ва касоне ки аз ин хоҳиши зиёд хариданро доранд, аз ин нарх ҳам боз ҳам арзонтар мешавад. ана инашам бошад папленҳои сифатҳои доинг буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи ин паплен бо ороиши сангча 100 сомон нархгузорӣ шудааст. касоне ки аз ин папленҳо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, марҳамат ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед ва ман бошам ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳам. инаш бошад папленҳои дубайс ки мебошад, ки бисёр ҳам бо сифати хуб тайёр шудаанд ва нархи ин паплен аз тарафи соҳибкор дар як либос 155 сум то 185 сомон нархгузорӣ шудааст.
дар охири ин навор ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаводӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам ва минбаъд кӯшиш менамоям ки аз ин ҳам зиёдтарашро ба навор гирифта пешкаши шумо намоям. Хайр, то видеоҳои нав маро интизор бошед.